дар шаҳри Гулистон низ бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон шӯрои кор бо ҷавонони назди раиси шаҳр баргузор шуд. Дар ин чорабинӣ аъзоёни шӯро гирандагони стипендияи раиси шаҳр ва ҷавонони фаъол иштирок намуданд. Дар шӯро ду масъала ҳисоботи мудири бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳр дар давоми 5 моҳи сипаришуда ва тасдиқи лоиҳаи қарор ва нақшаи чорабиниҳои шӯро баррасӣ гардиданд. Мудири бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Гулистон аз натиҷаи фаъолияти бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳр ба иштирокдорон маълумот дод. раиси шаҳри Гулистон Раъно Ҳошимзода зимни баромади худ қайд намуд, ки ин чорабинӣ дар марҳилае баргузор шуда истодааст, ки сокинони шаҳр ба хусус ҷавонон дар партави раҳнамоиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба омодагӣ ба таҷлили 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият доранд. Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар нахустин ҷаласаи шӯрои миллии кор бо ҷавонони назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид карда буданд, ки ҳадаф аз таъсиси шӯро мавриди баррасӣ қарор додани масъалаҳои вобаста ба татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон мебошад. Ҳамчунин таъкид гардид, ки соли равон барои дастгирии ҷавонони шаҳри Гулистон шумораи гирандагони стипендияи раиси шаҳр ба 35 нафар расида, маблағи он 1100 сомониро ташкил дод, ки хонандагони аълохону фаъол сазовори стипендияи раиси шаҳр гардиданд. Сипас дар вазъияти тантанавӣ ба муносибати рӯзи ҷавонони Тоҷикистон ба 40 нафар ҷавони фаъол сипосномаи риёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Суғд ва сипосномаи тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Гулистон супорида шуданд. ҳамчунин дар шаҳри Гулистон низ бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон роҳпаймоии оммавӣ ва чорабинии рангини фарҳангӣ баргузор гардид. дар ин чорабинӣ ҷавонони сершумори шаҳр бо рӯҳияи болида ва ҳисси баланди ватандӯстӣ иштирок намуданд. Воқеан ҷавонони Тоҷикистони соҳиби истиқлол нерӯи созандаи ватан буда, нақши онҳо дар тараққиёти ҳамаи соҳаҳои хоҷагии халқи кишвар арзишманд ва назаррас мебошад. раиси шаҳри Гулистон Раъно Ҳошимзода ҳозиринро ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон табрик намуда қайд кард, ки ҷавонон дар рушди давлат ва ободии ватан фаъолона саҳм мегузоранд, марзу буми сарзамини аҷдодиро ҳимоя менамоянд, ватандӯсту ватанпараст, бонангу номусанд ва ба халқу давлати Тоҷикистон содиқ мебошанд. маҳз ҷавононанд, ки дар оммавигардонии варзиш нақши асосӣ дошта, бо шарофати пирӯзии онҳо парчами Тоҷикистони маҳбуби мо дар гӯшаҳои гуногуни дунё парафшонӣ мекунад. имрӯз аз тарафи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҷавонон тамоми шароитҳои мусоид муҳайё гардидааст, то онҳо бо истифода аз ин шароитҳо дониши хубу аъло гиранд ва оянда барои пешрафту шукуфоии кишвар саҳми арзанда гузоранд. аз тарафи бахши фарҳанги шаҳр барномаи рангини мусиқӣ пешкаши ҳозирин карда шуд. дар ин чорабинӣ ҳофизони шинохтаи вилоят бо суруду таронаҳои марғуби ватандӯстона хотири ҳозиринро болида намуданд. барои тамошои ин чорабинии фарҳангӣ ҳазорҳо нафар сокинони шаҳр ҷамъ омада буданд. дар маҷмӯъ рӯзи ҷавонони Тоҷикистонро сокинони шаҳри Гулистон бо рӯҳияи болида ва хотирмон таҷлил карданд.